лоиҳаи ҷадид аз телевизиони 7 ситора. аз санаи 21 декабр то 30 декабр соатҳои 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21 ва 22 дар экрани телевизиони шумо видео ё ин ки расм намоиш дода мешавад. дар поёни экран се варианти ҷавоб пешкаш мегардад. шумо бояд ҷавоби дурустро дарёфт намуда онро тариқи вайбер ба рақами 92 905 33 66 ирсол намоед. ба як расми додашуда 10 сония вақт дода мешавад. 10 нафаре ки аввалин шуда ҷавоби дурустро равон мекунанд иштирокчии бозӣ бурднок мешаванд. санаи 31 декабр соати 21 лоиҳа дар пахши мустақими телевизиони 7 ситора ҷамъбаст гардида ғолибон муайян мегарданд. шуморо телевизори плазмавӣ ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд интизоранд. ҳамкори лоиҳа мағозаи молҳои техникии беҳтарин. ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо айни ҳол дар YouTube канали 10 сони бурдноки телевизиони 7 ситора қарор доред. чуне ки шумо огаҳӣ доред, дар телевизиони 7 ситора лоиҳаи бурднок идома дорад ва ҳамрӯза 10 маротиба саволҳо барои шумо пешниҳод мегардад ва шуморо зарур аст ки ҷавоби дурустро тариқи вайбери мо навишта ирсол намоед. мо давоми 2 рӯз он нафароне ки аввалин шуда ба саволҳои мо ҷавобҳои дурустро пайдо намуданду ба унвони вайбери мо равон карданд, мо ҳамаи онҳоро номнавис кардем ва айди рақамҳоро бароишон пешниҳод кардем ва имрӯз мехоҳем ки тариқи ҳамин як видеоролик он айди рақамҳое ки соҳибони худро пайдо намуд барои шумо муаррифӣ карда бошем. дӯстони азиз, мо имрӯз он айди рақамҳое ки санаи 21 декабр ва 22 декабр барои шумо дода шуд айни ҳол муаррифӣ мекунем, яъне ки мо дар ин ҷо 4 рақами охирини телефони шумо ва айди рақами шуморо пешниҳод месозем ва шумо он ҷо огаҳӣ пайдо мекунед ки соҳиби кадом як айди рақам гардидед. хуб дӯстони азиз, ман айни ҳол 4 рақами охирини телефони шумо ва айди рақами шуморо қироат мекунам. шумо метавонед ки дар ягон ҷо онро барои худатон сабт карда бошед. хуб, рақами телефон аввалин ва айди рақам барои шумо пешниҳод карда мешавад. таҳти рақами 0902 айди рақамашон 1 аст. рақами телефони 3626 айди рақамашон 2, 0048 рақамашон 3, 2001 айди рақамашон 4, 3774 айди рақамашон 5, 6822 айди рақамашон 6, 0995 рақамашон 7, 8496 айди рақамашон 8, 4224 айди рақамашон 9 ва 0804 айди рақамашон 10 мебошад. инҳо 10 нафари аввале ки ҷавоби дурустро аввалин шуда ба вайбери мо ирсол намуданд. хуб, 9770 айди рақамашон 11, 7320 айди рақамашон 12, 7805 айди рақамашон 13, 6963 айди рақамашон 14, 0135 рақамашон 15, 8183 айди рақамашон 16, 7972 айди рақамашон 17, 9499 рақамашон 18, 0888 19, 1693 айди рақамашон 20 мебошад. 0211 айди рақамашон 21, 4400 22, 0043 23, 0665 24, 1098 25, 8454 26, 5498 27, 2227 айди рақамашон 28, 6073 айди рақамашон 29 ва 1441 айди рақамашон 30 мебошад. 3609 айди рақамашон 31, 9098 айди рақамашон 32, 8174 айди рақамашон 33, 8174 айди рақамашон 34, 7401 айди рақамашон 35, 0211 айди рақамашон 36, 8386 айди рақамашон 37, 1131 рақамашон 38, 7176 рақамашон 39 ва 8395 айди рақамашон 40 мебошад. 6446 айди рақамашон 41, 3556 айди рақамашон 42, 6399 айди рақамашон 43, 1693 айди рақамашон 44, 2192 айди рақамашон 45, 0078 айди рақамашон 46, 2989 айди рақамашон 47,
42 34 айди рақамашон 48 54 98 айди рақамашон 49 ва 67 38 айди рақамашон 50 мебошад. 10 40 айди рақамашон 51 68 12 рақамашон 52 08 08 айди рақамашон 53 84 44 айди рақамашон 55 60 21 рақамашон 55 60 47 айди рақамашон 56 26 33 айди рақамашон 57 00 65 айди рақамашон 58 ва 02 41 айди рақамашон 59 ва 0071 айди рақамашон 60 мебошад. 15 16 айди рақамашон 61 18 09 62 40 70 63 06 65 64 06 65 65 28 43 айди рақамашон 66 97 70 айди рақамашон 67 59 67 айди рақамашон 68 79 78 айди рақамашон 69 ва 48 00 айди рақамашон 70 мебошад. 21 96 айди рақамашон 71 00 77 айди рақамашон 72 14 15 айди рақамашон 73 71 55 рақамашон 74 55 06 75 89 40 айди рақамашон 76 78 03 айди рақамашон 77 99 17 айди рақамашон 88 57 50 айди рақамашон 79 ва 32 35 айди рақамашон 80 аст. 49 67 айди рақамашон 81 88 76 айди рақамашон 82 19 88 айди рақамашон 83 62 69 айди рақамашон 84 99 89 айди рақамашон 85 20 70 рақамашон 86 66 09 айди рақамашон 87 59 35 айди рақамашон 88 23 50 89 ва 55 33 айди рақамашон 90 мебошад. Хуб, 78 78 айди рақамашон 91 93 92 айди рақамашон 92 18 66 айди рақамашон 93 53 31 айди рақамашон 94 64 61 айди рақамашон 95 03 08 айди рақамашон 96 16 64 айди рақамашон 97 64 13 рақамашон 98 70 09 айди рақамашон 99 ва 77 17 айди рақамашон 100 мебошад. 14 41 айди рақамашон 101 82 65 рақамашон 102 66 06 айди рақамашон 103 36 10 104 00 19 105 00 56 106 82 79 107 88 98 айди рақамашон 108 17 70 айди рақамашон 109 97 15 айди рақамашон 110 мебошад. рақами телефони 91 05 айди рақамашон 111 44 83 112 84 96 113 06 31 114 90 16 айди рақамашон 115 90 81 айди рақамашон 116 36 03 айди рақамашон 117 02 71 айди рақамашон 118 35 14 айди рақамашон 119 ва 41 51 айди рақамашон 120 мебошад. 84 54 айди рақамашон 121 15 23 айди рақамашон 122 65 44 айди рақамашон 123 55 74 айди рақамашон 124 73 13 125 16 91 126 44 17 127 88 99 128 04 07 129 ва 30 айди рақамашон 130 мебошад. 56 77 рақами телефон ва айди рақамашон 131 97 70 139 айди рақамашон 00 43 133 айди рақамашон 73 20 айди рақамашон 134 91 32 135 00 28 136 24 14 137
06 70 138 78 68 айди рақамашон 139 ва 84 44 айди рақамашон 140 мебошад. 22 64 айди рақамашон 141 23 03 айди рақамашон 142 10 50 айди рақамашон 143 94 04 айди рақамашон 144 65 65 айди рақамашон 145 90 01 айди рақамашон 146 58 44 айди рақамашон 147 74 24 айди рақамашон 148 72 25 айди рақамашон 149 ва 12 24 айди рақамашон 115 мебошад. 80 80 айди рақамашон 151 74 01 айди рақамашон 152 10 12 айди рақамашон 153 16 93 айди рақамашон 154 87 19 айди рақамашон 155 03 08 айди рақамашон 156 32 35 айди рақамашон 157 0002 айди рақамашон 158 42 34 айди рақамашон 159 ва 29 89 айди рақамашон 160 мебошад. 53 31 айди рақамашон 161 25 95 айди рақамашон 162 15 16 айди рақамашон 163 94 99 айди рақамашон 164 79 76 айди рақамашон 165 80 22 айди рақамашон 166 17 69 айди рақамашон 167 78 78 айди рақамашон 168 79 06 айди рақамашон 169 ва 0078 айди рақамашон 170 мебошад. 80 36 айди рақамашон 171 64 93 айди рақамашон 172 69 20 айди рақамашон 173 02 11 174 айди рақамашон 08 98 айди рақамашон 175 07 25 айди рақамашон 176 32 97 айди рақамашон 177 10 65 айди рақамашон 178 19 80 айди рақамашон 179 ва 73 20 айди рақамашон 180 мебошад. 53 33 айди рақамашон 181 58 87 айди рақамашон 182 53 33 айди рақамашон 181 58 87 айди рақамашон 182 46 37 айди рақамашон 183 40 80 айди рақамашон 184 96 93 айди рақамашон 185 21 96 айди рақамашон 186 0086 айди рақамашон 187 67 38 айди рақамашон 188 0089 айди рақамашон 189 ва 83 86 айди рақамашон 190 мебошад. 58 44 айди рақамашон 191 02 41 айди рақамашон 192 79 78 айди рақамашон 193 10 98 айди рақамашон 194 01 58 айди рақамашон 195 0092 айди рақамашон 196 17 03 айди рақамашон 197 26 33 айди рақамашон 198 16 20 айди рақамашон 199 ва 78 03 айди рақамашон 200 мебошад. дӯстони азиз, мо ин 200 айди рақамро барои шумо пешниҳод меодем. ин айди рақамҳо баъноҳои дахт дорад ки ба саволҳои пешниҳод кардаи мо ҷавобҳои дурустро сари вақт ирсол карданд ва имрӯз соҳиби айди рақамҳои шахсии худ гардиданд. хотиррасон мекунам ки бозии бурдноки мо санаи 31 декабр соати расо 21 дар пахши мустақими телевизиони 7 ситора ҷамъбаст карда мешавад ва шумо шоҳиди ин бозии бурднок мешавед. мо дар бозӣ гузоштаем як адад телевизори плазмавӣ ва дигар тӯҳфаҳои хотиравие ки албатта барои рӯзгори ҳар яки мо шумо хело чизи муҳим мебошад. акнун аз шумо
танҳо хоҳишам ин аст ки ба саҳифаи 10 сонаи бурднок обуна мешавед, зангваларо пахш мекунед, то ки бифаҳмед ки мо дар оянда боз ҳам кадом айди рақамҳоро барои шумо пешниҳод менамоем. Мо ҳамарӯза он нафароне ки дар бозӣ иштирок мекунанд, айди рақамҳояшон тариқи ҳамин гуна як видеоролик пешниҳодӣ шумо карда мешавад ва шумо маҳз тавассути ҳамин саҳифа метавонед ки айди рақами худатонро пайдо намуда бошед. То вохӯри дигар, худо нигаҳбон. 10 сонаи бурднок дар 7 ситора.